гурӯҳи кории барномаи иттилоотии хабар ин навбат дар ҳамкорӣ бо идораи ҷангали вилояти Суғд ба ҷангалзори минтақаи Адрасмон омаданд ки имрӯз дар ин ҷангалзор барфҳо хеле зиёд мебошад. Бинобар ин онҳо тасмим гирифтанд ки чорабиниҳои биотехникӣ гузаронанд, яъне ба паррандаҳо, ҳайвонҳои нодир ки ба Китоби сурхи Тоҷикистон ворид карда шудааст, ба онҳо дон ва хӯрокҳоро пошида истоданд. ин кор ба хотири эмин нигоҳ доштани ин ҳайвонҳо ҷараён дорад. дар ҷангалзори вилояти Суғд корҳои биотехникии донпошӣ ҷараён дорад. ҳавои сард ва барфи зиёд дар ҷангалзорҳо боиси хавфи гуруснаа мондани ҳайвонҳову паррандагон ва нобуд шудани онҳо мегардад. аз ин рӯ муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали вилояти Суғд ба хотири эмин нигоҳ доштани ҳайвонҳову паррандагон чораҳои зарурӣ меандешанд. ҷангалбонон хӯрок ва донҳоро ҳафтае як маротиба дар мавзеъҳои ҷамъшавии онҳо мепошанд, то хавфи фавти ҳайвонҳову паррандагони нодир пешгирӣ карда шавад. исмоилҷон Турдиматов яке аз ҷангалбони минтақаи Қаромазор аст. вай 12 сол инҷониб ҷангалзори шаҳраки Адрасмонро назорат мекунад. назорати ҷангал ва ҳайвонҳои нодир дар фасли зимистон нисбатан душвортар аст, чунки ҳайвонҳо бехӯрок мемонанд. хӯроки онҳо бинобар боришоти пайдарҳам зери барф мемонад. аз ин рӯ ҷангалбононро зарур аст ки ҳафтае як маротиба корҳои биотехникии донпоширо ташкил ва гузаронанд. мо ҳар сол мана паррандаҳо гандум мечашем, хушак мечашем, бунёд мекунем ҳама ҷо. инҷода мо гардишҳои мо инҷанда гургай, харгӯшай, кафтай, ҳар хел паррандаҳо инҷанда. ҳамаҳо нигоҳкар мекардем. масоҳати умумии минтақаи 3, яъне ҷангалзори Қаромазор 166 гектарро ташкил медиҳад, ки он аз сатҳи баҳр 1200 метр дар баландӣ ҷой гирифтааст. дар ин беш аз 1000 гург, шағол, оҳу, хук, харгӯш ва аз паррандаҳо бештар капку фазан ба чашм мерасад. барои эмин нигоҳ доштани онҳо кормандони хоҷагии ҷангали вилояти Суғд дар як рӯз беш аз 800 килограмм резаи гандум, хуч ва дигар маҳсулоти худро ки дар ҷангал мавҷуд мебошад пошида шуд. ҳамчунин чилбанд хошокиҳо ки аз он паррандагон бештар истифода мекунанд дар минтақаҳои гуногуни беш аз 1000 гузошта шуд. чунин корҳо дар ҳама шаҳр ноҳиёб идома дорад ва мунтазам баргузор карда мешавад. ҳамасола ба ҳисобгирии ҳайвоноте ки дар ҳудуди ҷангал қарор дорад ба ҳисобгирӣ гузаронда мешавад аз ҷониби масъулини соҳа. дар моҳи март имсол тибқи нақша дар ҳамкорӣ бо дигар сохторҳои дахлдор кормандони масъули давлати хоҷагии ҷангали шаҳри ноҳиёб ва вилоят ба ҳисобгирӣ мегузаронанд ва дар асоси ин ҷиҳати таъмин намудани онҳо бо хушокӣ ё ки дар давраи зимистони вай корбарӣ баромада мешавад. масоҳати умумии ҷангалзори вилояти Суғд беш аз 570 гектарро ташкил медиҳад. дар он ҳайвонҳои ваҳшӣ ва паррандагони нодир мавҷуд мебошад. аз рӯи таҳлили мутахассисони хоҷагии идораи ҷангал дар соли 2020 шумораи паррандагони нодир ва ҳайвонҳои ваҳшӣ дар ин ҷангалзорҳо зиёда аз 100 000 сарро ташкил дод, ки барои зиёд намудани саршумори онҳо нозирони ҷангал ҳамешагӣ корбарӣ мекунанд. дурбин таҷҳизоти махсус барои назоратбонони ҷангал мебошад. маҳз бо ҳамин чиз онҳо паррандаҳо ва ҳайвонҳои нодирро мушоҳида мекунанд, ки онҳо дар сардӣ дар кадом ҳолат қарор доранд. дар ин минтақа хук, гург, харгӯш, рӯбо, хуки манамиҳо зиндагӣ мекунад. дар ҳар минтақа ҳар хел ҳайвонро зинда кунад. озе ваи гуфти одамо ки дар ин минтақа оҳуям пайдо шудагӣ. ози амрико бана феврал ба саршуморӣ мекунем ваҳоя мебинем чандта сар. ҳама минтақада ҳар хел ҳайвонҳо аст. ҳайвоноте ки ба китоби сурх ворид карда шудаанд мавҷуд аст, аз ҷумла хирси малла ва дигар намуд ҳайвонот, озеро фазани сирдарёгӣ аст, фазани зарафшонӣ аст, хук аст, гург аст, оҳуҳо аст. бо имсол мо як иқдоми нав шуд,
ба ноҳияи шаҳристон ҳайвоноти нодири муфлони аврупоӣ овардем. имрӯз нигоҳубин аллакай мутобиқат мекунад ва имконияти зиёд кардани он дар оянда ба нақш гирифта шудааст. амалиёти биотехникии донпошӣ ҳамасола сари вақт гузаронда мешавад. агар ин ҳолат иҷро карда нашавад, ҳайвонҳо гурусна монда то ба мавзеи аҳолӣ нишин мефарояду паррандагону ҳайвонҳои хонагии сокинонро нобуд сохта истеъмол мекунад. ин гуна ҳолатҳо солҳои пеш бештар мушоҳида мегардид. имсол бошад ҳамагӣ ду ҳолатро нозирони ҷангал расман ба қайд гирифтанд ва аз ҳамла ба чорвои сокинон пешгирӣ карда шуд. غوزو منم موقعی منم خنوق میشد کو بارف میشد ام برف نزدیک خنوق میبیود گرگ میبیود آیا میبیود حمله کردگیشم میشم های های چیزی های گرو میبرود اخونا اومده وای پرند خونه وای مرغ گرو میبرد مولای گرو میبرد گوز پنچو هم گرو میبرد ҳамин минтақаҳо оно житело гуфтасанд ки ҳамихла гург фурмда гург бисёр шудагӣ аммо мо ҳамин шаҳрвандои ҳамин минтақаҳо гуфтам ки биён билет гиранд ма иҷозат метиҳим барои андохтани гургҳо бана ҳозир ҳайвоно ҳамаш поим барф авқотҳои мехӯрдагишон нест ва ӯ поимба мефуранд аммо ҳайвони хӯранда поимба фурод гургоям апушташ ваям ҳайвон ва ҳамн хӯрданаш накунад ва оям мефурод барои ҳамин сони минтақава вай мекунанд ҳамла мекунад мурғ мехӯранд гӯшпандашона мехӯранд. ҳамлаи ҳайвонҳо ба чорвои сокинон ин ҳолатҳои муқаррарӣ дар фасли зимистон аст. яке аз сабаби пошидани дону хӯрок ба онҳо ин пешгирӣ аз гуруснагӣ ба ҳисоб меравад, чунки гургу рӯбоҳ ва хук гурусна монда ба мавзеи аҳолӣ нишин меоянд. мутахассисони хоҷагии ҷангал агар ин ҳолатро ба қайд гиранд, саривақт чораандешӣ мекунанд, вале агар ҳайвонҳо нодир бошанд, қир карда намешавад. албатта ки дар асоси қонун пеш аз ҳама мо агар ки ҳайвонот ба китоби сух шомил нашуда бошад, бо гирифтани рохат метавонем ба иҷозати розигии сохторҳои дахлдор барои пешгирӣ кардане ки аз он зиён нарасонад. мутахассисони хоҷагии ҷангал дар вилояти Соғд баҳри зиёд намудани саршумори ҳайвонҳои ваҳшиву паррандагон корбарӣ мекунанд. ҳамчунин ҷангалбонон барои пешгирӣ аз шикори ғайриқонунӣ назоратро пурзӯр карданд. шикор танҳо бо иҷозатномаи хоҷагии ҷангал иҷозат асту халос. дар акси ҳол мутобиқи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҷаримабандӣ карда мешавад. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти хабар.